рӯзи 22 феврал ба муносибати 27-мин солгарди таъсиси Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар раёсати Вазорати Корҳои Дохилии вилояти Суғд бо иштироки ҳайати шахсӣ ва собиқадорони соҳа ҷамъомади тантанавӣ доир гашт. Пеш аз оғози чорабинии ҷашнӣ бо мақсади арҷгузорӣ ба хизмати фидокорунаи барқарорсозандагони сохти конститутсионӣ зери лавҳаи ёдгории саҳни бинои раёсат гулчанбар гузошта шуд. Бо гузоштани гулҳои тару тоза аз корнамоии нафароне ёдоварӣ намуданд, ки ҳангоми кору фаъолияти ҳарбиву низомӣ барои Тоҷикистони маҳбуб ҷон ато карданд. қисмати расмии чорабинӣ, ки дар маҷлисгоҳи раёсат ҷараён гирифт, баъди ворид намудани парчами давлатӣ ба толор ва садо додани суруди миллӣ аз ҷониби ҳайати шахсӣ оғоз гардид. Сардори раёсат генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов номаи табрикотии вазири корҳои дохилиро ба самъи ҳозирин расонида аз таърихи таъсисёбии артиши миллӣ ва давраҳои ташаккули он маълумот дод. оиди иқтидори мудофиавии Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки мақомоти корҳои дохилӣ ҷузъи он мебошад, корнамоиҳои афсарону аскарони шуҷои ватан, мавқеи милитсия дар барқарорсозии сохти конститутсионӣ ва мукаммалгардонии артиш маъруза намуда, сардори раёсат таъкид намуд, ки таҷлил аз ин санаи таърихӣ нақши бориз дар худшиносиву худогоҳӣ гузошта рамзи ватандӯстиро таҷассум менамояд. Саҳифаҳои таърихии артиш дар давраи 27 соли таъсисёбӣ, дастоварду комёбиҳо саҳми сарфармондеҳи олии Қувваҳои Мусаллаҳи Тоҷикистон генерали артиш Эмомалӣ Раҳмон дар ташаккулёбӣ ва иқтидормандии артиши миллӣ дар ҷамъомади тантанавӣ таъкид карда шуд. дар идомаи ҷамъомади тантанавии собиқадор генерал-майёри мустаъфии милитсия Рауф Юсупов аз нақши устувори хизматчиёни Қувваҳои Мусаллаҳ дар муҳофизати марзу бум ва амнияти кишвар сухан карда, хизмат ба нафъи давлату миллатро нишонаи бемисли ватандӯстӣ унвон кард. Бахшида ба рӯзи артиши миллӣ якчанд нафар кормандон барои иҷрои бо муваффақияти вазифаҳои хизматӣ рутбаҳои навбатӣ ва сипосномаву ифтихорномаро соҳиб шуданд.